ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз анамин канала барои шумо тавсия медиҳам. Канали Ариана готовит. Аз видеошо маълума беҳтарин качество дора. Аввал главни качествои нағз, монтажои нағз дорам. Пухту паззо, шириниҳои беҳтарин да каналшон дида мешава. Тамошо кардам каналшона, бениҳоят канале ки ҳамин медарои бесплатни курса да каналшон мебинен. Ҳама намуди кондитерски пазое ки ҳами супер оригинални гӯем ҳам хато намекунем. Беҳад хушрӯ даромада аз номи канали мо салом расонен. Силкаша да комментария закрепид мекунам. Дӯстони азиз, ҳами курсе ки меран одамо платни мехонанд, и ҳамара нишон додагиай. Ман худам дидам, барои шумо тавсия медиҳам. Беҳад як бонуи ҳунарманданд. Дар Москва зиндагӣ мекунам, бо нархи арзон ҳами хел кондитерски пухтупазора заказ мегиранд. Шумо да комментарияшон нависед, ман силкара закрепид мекунам. ҳатман обуна шавен, анами хел чизора ҳам ёд мегирен, ҳам хоҳен заказ мекунен. Раҳмат дӯстони азиз. салому алайкум дӯстони азиз, бо як бори дигар барои ҳамаи шумо рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак боша. дар ин рӯзи пурбаракат ҳамаи моро ба орзуҳомон бирасона ва дуоомона мустаҷоб гардона. аллоҳи меҳрубон имрӯз тарзи тайёр намудани як намуд ширини чакчак бо хоҳиши як дӯсти азиз тайёр мекунам. 4 дона тухм, сода ва намак, ним қошиқча сода, ним қошиқча намак ҳамроҳ мекунем. ҳамихе ба венчик мезанем камтар ҳал шаванд. баъд орда ҳамроҳ карда хамирмона мешӯрем. хамирмон инами хел на сахт на сусти бад биёя. ҳозир бо нишон метиҳам. баъди хамирмона сахт кардан холодильникда мемонем, меиста я ним соат рӯ мегира. камтар бо хали хунук шава, хушрӯтар тунук мешава. инами хел дӯстони азиз, орда бо чашм нигоҳ мекунем. ордаш хел вобастагӣ надорад. ҳами камтар сахт шуд, худаш маълум мешава. баъд тухма 4 дона ма ҳозир кардестам. шумо чанд қай ки хоҳем, бисёр хоҳем бо бисёр мекунем. ҳами 4 донаш ҳам хел ба баракатай хела мешава. ай рецепт чандин сол шуд ман мекунам. бо сугӯшони молоко мекунам. ана ма хостам барои шумо бо қандо хали чакчаки ки қати сироп тайёр мекунанд, ҳам хел карданiyam. инамиҷа ҳозир тунукш мекунем. ҳами хел тунуки ки шава ки тунуки бад не, қариб 2 миллиметр бояд камтар ғавзтар боша. ранги угро ини хали тунуки бад намекунем чакчака. баъд ҳами орча гуфтан барои ҳами асосан чакчака рецептша пурсидан ки вақти руғанда меандозем кафки бисёр мекуна. ҳами чӣ вобастагӣ дора? кафки бисёрш ай орди бисёр. инами қатунукиш басай орда ки бисёр инами хел вақти ки буриданда сер орчава тез ҷудо меша. кори мо ҳам осон меша. лекин ба даруни ҳами руғанда ки андохтем ордо каф кадан мегира. мо ҳаракат мекунем ки ҳами хел орча камтар кунем ё орда ҳами хел ба такида мекунанд ку ҳами элакчада ай сар ҳар якташа гирифта баъд кам орд мешава. ман ҳозир ҳаракат дорам кам орд кунам дӯстони азиз. агар ки кам орди бадаш бо мечаспа камтар кор қимтарай. лекин кӯшиш мекунам ки ордаш кам биёя. руғанмо хали каф када вақте ки меандозем ҳами чакчака каф када мереза, яхел руған баланд мешава. ҳамихе ҳаракат кунен, камтар орча кунен. баъзе бо дидагим ҳамихе чакчакунира равған мешаканд. лекин ман равған намешакам. анамихел вай кадагиам камтарак мемонам. я 10 минут ҳами звола қоқ шудагиай. вақти тунук мекунам меиста қоқ меша, баъд мебурмша. уқа намечаспа. бинед чӣ худаш ҷудо шудестай. ордаш камтар боша. вақти тунук кадагида меиста 10 минут камтар хамирмон қоқ меша, баъд намечаспа. анамин намуд ма мекунам. орча бинед умуман кам мебадай. ягон ҷо олудаи орд нест. яктага мекунам. инша бо осонтар мешавад. инам хе дӯстони азиз 4 дона тухқати ҳамихе ба баракат меша чакчак.
баъд ман як чизи дигарро бо гуфтаниям, вақте ки пухтанда алова баланд кунем, тез тез пухта бигирем. Золотисти цвет мешава, мегирем, чакчака сурхи баъд намекунем, ҳамин равғани ҷӯшда андохта гирифтан мегирем. Тез тез кофта кофта меистем. Ана равғанмон таспона якташама месанҷам. бинен. баъд размер дора чакчак. ҳар кас ба размери таби дили худаш мекуна. ҳозир ман ами средни размер кардам, бо ия майда мешавам. ман чанд намуд чакчак мекунам. оли ду намудаш дар канал ҳастай сугӯшонӣ кардагӣ. ӯ сол як сол пеш буд сугӯшони малако қатӣ кардагиам. дар идо ҳами хел мекардам. сиропдор фақат ами ният доштам, иншолло ака дар ҳами видео шуд барои шумо нишон додам сиропдора бо хоҳиши як дӯсти азиз. анами хел дӯстони азиз, худашам хел ҷудо меша кофтан мегирен. алов ки баландай тасбиқати тезда бинен, успед накунӣ, як тарафаш сурх, як тарафаш хали сафедча мемонад. бояд як хел карда тез тез гирем. ждат намекунем ки ба сурхи баъдаш безебай. ин ами хел дӯстони азиз, ҳами хел ҳамаша пухта гирифтан мегирем. баъд дӯстони азиз, вақте ки сиропа ҷӯшонданда ҳатман шумо асал ҳамроҳ кунед. ман асал надоштам, бе асал проба кардам ки ба ҳамин сиропаш ба чени дилам наомад. сиропам туғури мисол ҳама грамму чизош хушрӯ, ғавсаки хушрӯ мебӯяд, лекин асал ки намедошта камтар блеск намезада сироп. барои ҳамун шумо асал ҳамроҳ кунед, 5 қошуқ асал. инами охири рӯғана ҳамаш пухта шуд. анамиқа каф кадай айма. умуман вақти пухтан каф накарда буд. хушрӯ ҳамаша пухтам гирифтам. анами цвет бояд шавад дӯстони азиз. ҳамаш анамиқа як коса пур шуд. ҳозир ака баъди пухтан баъд ман сиропа тайёр мекунам. пешакӣ тайёр намекунам. иҷода мегирам 450 грамм шакара. бине як коса шакара. баъзе чини мегем, баъзе вақт коса. инами размери сред мешай. як коса шакар, як пиёла об, 204 грамм. 200 грамм ҳисоб мекунем. як пиёла обу як коса шакар. як баробар бояд шакар зиёдтӣ бошад, барое ки сироп мо ғавс бибиёяд. ғавсе ки хали слишком сахт набиёяд, ки жидкитар боша, аралашкунӣ ҳамо чакчакам осон мешавад. ҳаминҷа агар ҳамроҳ кунем вақти сироп қариби тайёр шуданаш бо 5 қошуқи дигар асал, беҳад сиропмон мулоим мебӯяд. вақте ки сахтам ки шуд, қоқ намешавад. ҳозир ҳами хел мемонем, ҷӯшидан мегирад. 10 минут меҷӯшад. вақте ки ҷӯшид киштем, баъд мегирем лимони кислота, ним қошуқча меандозему, аралаш кардан мегирем. дар ҳамун таспуш ҳал мешавад. айсарш то охирша нишон додам, ки шумоам осон бифаҳмен ки чанд қад ҷӯшиданаш дар корай. бисёри ҳами одамо ба термометр чен мекунанд ҳами градуси сиропа. мо бе термометр вақти ҷӯшидан мегира худаш зард мешавад. вақти якчи қиём шудан гира светиш дигар мешавад. ами шакар асосан ами хел мешаира. бинен зард шудан мегира. камтар уже маълумае ки ғавстар шудагиай. амха дар тарелка медозум. сахти бад нашуда боша, яъне хеле хеле сахт мешавад. на маълум шуд. ман дидам баъд сраза ним қошуқча, як қошуқча борида лимони кислота. бисёри бадам лимони кислота зарур нест. агар надошта бошен оби лимонам чанд ним қошуқча бори андозен, туршаки бад мешавад барои бисёр андохтанаш. ами камтарак боша бо хубай. ман фақат бо як бори дига мегум, асал ки надохтам. агар асал дозен, ами сироп баъди ки мисол 10 соат ҳам исто чакчак, блескаш намеравад. ҳозир инам қачормағз майда кардам. ҳай 2 та косада гирифтам ки кофтанаш удобни шава, ҳамаш да ҳами хел сироп аралаш карданаш осон шавад. бинед сироп чӣ ғавсаки хушрӯ шудаги. ами тарозу надоштагида як коса шакар, як пиёла об, туғурия ҳамроҳа 5 қошуқ асали дига. беҳад ами хел ширини бамаза мешавад. бо дарунаш да мавиз боша, бо мавиз ҳамроҳ кунед.
ман надоштум, фақат чормағз кардам, ба болошда кунҷид мекунам. ҳай бо пафкусам мегӯям ку касида бо чӣ хеле ки маъқул боша худаш ҳамроҳ кардан мегирад. ҳамин рецепти чакчака ина чанд сол, я 15 сол меша истифода мебарем. беҳад мулоима ки резона ки хушрӯ мебӯяд. инами хел да кальцо ма камтар хеле фигуратия гуфта хел кардам. шумо метонед ки дар тарелка, дар ягон листи духовка кунед, касе ки чизе ки дошта боша. муҳим неста кальцо. кальцо барои камтар видош хушрӯбия гуфта, барои хай ина ороиши дастархон маъракада да кальцо мисол кунем, барои ранги торт борӣ метовад. барои ҳаррӯзахӯрӣ мешавад дар ҳамин тарелкарам кунӣ майдача ду тухм қатъи экономичне. хеле ҳамин як чиз ширинӣ бисёри бад шава бо дили одама мегира. ҳамин камтарак боша, бо хай оилае ки кам бошанд, агар ҳастай баъзе ки барои оилаи бисёр мекунанд, ҳамин 4 тухм дастатичнай. оилаи бисёрда, оилаи камда ҳамин 2 тухм басай, барои ба баракатай хела мешавад. вақте ки нами хелма бояд пресс кунам ша, ози об қатъи ба прессиш мекунам, барое ки қошиқ худаш вай намешава. михе дастома тар када болоша сахт ҷиқидан мегирам ки ҳамихе сахт такак ҳамаш бичаспа. намихе туғурӣ мекунам ки даруни кальцо ҳамаи ҷош қолаб бигира. 2 соат места кальцора мегирем, сахта ки хушрӯ мешава. ин ҳами кунҷид мекунем, ҳами хел ба чӣ хел меган свеж будагиш қатъи ҳамихе кунҷита мекунем. баъде ки мисол 2-3 соат истод камтар ҳами сиропош сахтак мешава, баъд хушрӯ намечаспа. агар асал ҳамроҳ кунед, сиропш дига сахт намешава, суст меиста. ина дӯстони азиз, шуморам кунен барои оилаи худтон. беҳад я маъракада, як ҳами ҳаррӯза чойхӯри кӯдакода хушрӯвай. бо осон ҷудо мешава. инами хел сахт ки шудак қолаб гирифт, ҳами хел худаш озод ҷудо мешава. ман ҳамихе баланда кардам, гуфтам ака ранги торт борӣ, видиш калони хушрӯбия. шумо да листи духовкарам мешава, ҳами вариантушам кунед. беҳад майда хоҳен, агар нежни мебӯя охилан. намихе чакчаки мо тайёр шуд. бо ҳами 4 мавиз боша, мавизи сиёҳ беҳад бо видча хушрӯ мекунад. намихе мебарем, ранги торт борӣ, резонаки хушрӯ коло какай дарунша бинем. тесташ беҳад хрустяшӣ мебӯяд. ҳай раҳмати калон дӯстони азиз, барои дастгиритон беҳад миннатдорам. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани чагалдак беҳад ҳамия хоҳиш бисёр буд. ина барои шумо тайёр кардестам. 1 коса оби ширгарм, 1 қошиқ намак, 1 қошиқ шакар ва ним қошиқча дрож. барои дрожа беҳад бисёри бадаш зарар дора. норма қатъи андозаи нами дрожа бе ӯ ҳам дам мекуна, хушрӯ мерасона. ман ҳаракат мекунам дрожа камтар андозам дар ҳамин тестои дрожжевой. анамихе дӯстони азиз, орча ба чашм нигоҳ мекунем. фақат шумо бинед ман чанд қад суст мекунам. тамом, ягон хеле секрет надора. ҳами чагалдака да канали ма ҳаста. 1 сол пеш ма сёмка када рецепти чагалдака мондагиам. вақти идода бисёр мекардем. баъд ма бисёр барои кӯдакон мекунам, омӯхта шудагиам. чун заказ мекунанд чагалдакн. ина ба ҳамин хотир бо кардам. намихе аралаша бинед, ҳами ҳамаш ҳал шавад. бо орд ҳамроҳ мекунем ӯзи. барое ки и хе сусти бадаш бо вақте ки ҳами пухтандам камтар қимтар мешавад. камтар агар ҳами сахттар мекунем, тамом. ина дӯстони азиз, барои шумо ҳатман дастгирӣ кунед, канала лайк, комментария фаромӯш накунед. мехостагӣ пухтупазора бо нависен. ҳами хел ман ҳамаша оҳиста оҳиста иҷро мекунам. ин ҳами қамеша дӯстони азиз мемонем мераса.
1 соат зиёда 1 соат 1.5 соата мераса. зелен мегирем гашнич ва пиёз. ҳар душона майда реза мекунем. бо дарунашдаи хали занҷабили тайёр сирхаки ки мясорубка гузарондагием ва хеле бисёр тезак мекардем. ҳам хали боша бо хуба беҳад бамаза меша. ҳисоби ки ман надорам паприка мекунам. красный переца. ҳамихе аралаш мекунам. бо мемонам бо меиста 1 соати дига ҳамихе бо айсар мераса. баъд мегирем алови мобайнда мепазем. среднида. баланди бада намепазем ки хомсуз мемонад. ина бине бо меиста. бо ҳамихе як бори дига мераса. беҳад мазаш ба маза ҳай ҳами чагалдака. ина аловмон таспон шудак пухтана сар мекунем. дастона да об тар мекунем. ам пешам доз 1 коса об мондагие тар када андохтестам да даруни и да даст уқа хамир намечаспа. баъд ами пеши вақте ки сиёмка кунам газ да ягон чизда штативи ман намешава барои газ. баъд камтар амиҷада меҷим ба дастам. як даста ҳам кор кардестам ҳам сиёмка кардестам. ҳами штативи ма туғри наомада столи ҳами кухни. ай як тараф меша ё ай пеши газда намешава. ҷош танги бадай ҳамиҷара. ин ҳамихе дӯстони азиз таркада гирифтан мегирем. ами як рецептша чагалдака оз мепазем мебинем чанқа мешава. хела ҳаг мешава хай чагалдаки ами кругли меган. ин ами хчаме партои якҷоя мешава. хай бо калонтар партофтем бо вай калон мебӯя. ҳар хел мебӯя да размераш. хай ака ба чашм аҳамият дода нигоҳ карда як размер гирен ҳамаш як хел мебӯя. хамирша агар ғавси бад бигирен ҳастай ки ман хамири ғавса дидам вай хали мебӯя. камтар аммо пухтакам хали сахтарак мебӯя. вақти хамир беҳад мулоим боша ҳаму пухтагиша мулоимак мешава. гармогарм бо беҳад хрустяшияй ҳам мулоимаке ҳам хрустяши мешава. беҳад чизои хумон ба маза ҳай ҳами орзуқи чагалдак идода мекардем пешвақт аҳози мо паста яъне ҳами мекунам да гудакода бе идам. бо ҳами чизои миллии худмона ёд мекунем. ай ҳами авқотои миллиам ҳам хали пухта пазои милли самбусаву мантуву ҳами ошу ҳами хӯрокҳои миллии хумон беҳад хали фаромӯшнашаванда. куҷойда набошем ҳатман омода мекунем барои хонагиҳои худмон. ин ҳамихе дӯстони азиз анами хел шудак анами қадар омадак. якта ҳами лаганча пур шуд. ай лагани средняй хела ҳакай зеврабояй хела буд. зеврабоям тамом шуда буд. хали харидам зеврабои тайёрай бозор харидам. ай ранги зерабоёи дамашни уқа ба маза нестай. бо камтар намакш мекунем мазаша бо дига мекунем худмон. инами хел мешава беҳад мулоимаки мягки. ай худаш маълуме бине оз даруншам нишон метиҳам. ҳатман тайёр кунем барои фарзандои худтон барои оилаи худтон. беҳад ба маза мешаванд. ман ака чизе ки чашидам дидам мазаша медонам ва барои шумо тавсия медиҳам. ҳай ами чизе ки оддӣ ки тайёркунишам беҳад осонай. мазашам бо лаззатай. дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон. беҳад миннатдорам. менависен ҳам дар ватсап ҳам дар комментария. ҳазор раҳмати калон беҳтарин суханҳо дорен. дӯстони азиз ҳамеша дар куҷое бошен. худованд нигаҳбонтон боша. ҳамеша наворҳои моро дастгирӣ кунен. беҳад миннатдор мешавам. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошен. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз